бахшида ба рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар пойтахти кишварамон шаҳри душанбе рӯзҳои фарҳангии шаҳри Исфара баргузор гардид. дар ин радиф дар муассисаи давлатии боғи ирами шаҳри душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара намоиш фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ, таомҳои миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва барномаи фарҳангиву адабӣ баргузор гардид. дар даромадгоҳи боғ аз ҷониби намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои маорифу тандурустӣ, ҳунармандону соҳибкорон ва кишоварзону қаннодон намоиши ҳунарҳои халқӣ ороста шуда иштирокдорони чорабинӣ ва сокинону меҳмонони пойтахт бо анъанаҳои мардумии Исфара ошно гаштанд. дар намоишгоҳ маҳсули ҳунарҳои халқӣ аз қабили кашидадӯзиву дуретгарӣ, гаҳворасозиву сандуқсозӣ, дастгоҳи бофандагию зарфҳои рӯзгор, зардӯзиву кандакорӣ, дастранҷи кишоварзону кортсозон ба маърази тамошо гузошта шуданд. аҳли базмгоҳ ҳамчунин имкон доштанд аз маҳсулидастони пазандагон, нонвойҳо ва ханнодони моҳири Исфара чашида бошанд. деҳқонони Исфара дар ин ҷо маҳсулоти кишоварзии худ аз қабили картошка, пиёз, сабзӣ, помидор, бодиринг, себ, нок, шафтолу, зардолуву меваи хушк, харбуза, тарбуз, биринҷ ва дигар маҳсулоти озуқавориро пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахти мамлакат намуданд. имрӯз бо як рӯҳияи баланд тамоми кишоварзон он маҳсулотҳое ки ба ҳолати имрӯза омода гаштанд дар ярмарка намоиши фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ пешниҳод намуда бо нархҳои нисбатан арзон дастрасии мардум гардонданд. аввали сол сар карда ҳосилнокии зардолу бисёр хуб мебошад. дар шаҳри Исфара имсол наздик 35 000 тонн ҳосили тари зардолу истеҳсол карда мешавад. барои дар оянда рушди соҳаи кишоварзӣ тамоми саъю кӯшиши худро кишоварзони шаҳри деҳоти Исфара саъю кӯшиш карда намуда истоданд. албатта ки дар шаҳри Исфара яке аз самтҳои рушдёфта, пешрафта, афзоиш намуда истода ин самти боғпарварӣ мебошад. инчунин самтҳои чорводорӣ ва растанипарварӣ низ дар мадди аввал меистанд, барое ки дар шаҳри Исфара ба ғайри соҳаи воғпарварӣ соҳаи тухмчигӣ бисёр хуб ба роҳ монда шудааст, ки мо имрӯз тамоми намуди тухмиҳои хушсифати зироатҳои кишоварзиро ки сифати аъло доранд пешниҳод намудем дар намоиши имрӯза ва оянда барои таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонии тамоми ҷумҳурӣ албатта ки саҳми худро кишоварзони тухмипарварӣ, чоркӯ ва зотпарварии навгулеми шаҳри Исфара гузошта истоданд ва мегузоранд. боздиди ҳайати намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва намояндагони дигар вазорату идораҳо аз макони намоишгоҳ ки дар он ҷо исфарагиён бо оростани растаҳои пур аз анво ва намоиши анъанаҳои хоси маҳал меҳмононро пазироӣ намуданд, басо ҷолибу хотирмон буд. миннатдории худро баён мекунам ба ҳамаи роҳбарону шокинони шаҳри Исфара ки ин ташкили қадар бошукӯҳи ташкил кардан. миннатдории худро баён мекунам. кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ худро оварда нишон додан. марҳилае ки гузаронданд инҳо бисёр боҳашамат ва пуршукӯ гузаронданд. муовини аввали раиси шаҳри Исфара Парвиз Файзуллозода бобати омодагӣ ва ҷараёни корҳои созандагиву ободонӣ бахшида ба ҷашни бузурги давлатии 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави шаҳру деҳоти Исфара маълумот пеш овард. баъдан аҳли ҳунари Исфара барномаи рангини фарҳангӣ иборат аз суруду таронаҳои саршори шукронаи фазои осудаву ором ва васфкунандаи ватани маҳбубро манзури тамошобинони сершумор гардониданд. ширкатдорони чорабинӣ то дергоҳ аз ҳунари волои ромишгарони мумтоз, ворисони сазовори устодони шӯҳратёр Зебопарию Умар Ҳофиз ва ҳунарпешии шоистаи Тоҷикистон Шодравон Мирзо Қурбони Солеҳ ҳаловат бурданд.